ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, ба мо имрӯз бо рӯй кардани хонаҳои навнав ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем. Нархҳошон арзон ки 13 дар имрӯза навбар мо эълон дорем ки 13 мо эълон қабул кардем ки хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе аст, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Исор, шаҳри Рӯдакӣ дӯстони азиз, территорияи шаҳри Турсунзода, Хӯросон аст, территорияи шаҳри Бухтар ва тага халаденики фурӯшӣ аст ки нарх арзон кати срочна ва аст хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, аз ноҳияи Ёвон ва аз дигар тарафҳо аст. Ва агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ бошад ё квартира бошад, замин, мошин, ягон чизе ки барои реклама карда, ягон компания, ягон маҳсулот, марамат метавонед ки сурат маълумотша дар ҳамин рақамҳои экранбуда яъне WhatsApp астаем. WhatsApp, имо, Telegram пайваст дорад. Чизе ки барои эълон, барои фурӯшӣ бошад, марамат рӯй кунед, мо рекламада мегузорем. Ва курси имрӯза бошад 119 сомону 50 дирам. Оиди реклама кардан дар WhatsApp рӯй кунед. Оиди агар хонахар бошед, дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо хона дар кор астаем. Мо дар видео оянда пешкаш додем. Кадом то хонахар ки бошед, навора тамошо кунед. Мисол 13 та хонаи фурӯшӣ аст ки ҳамашон баҳри шумо метавонед тамошо карда баъд дастои бошад. Хонаҳоро соҳибош номерошон бо ҳарфҳои зард навистагӣ аст. Дӯстони азиз, бо диққат тамошо кунед. Мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Мегзарем ба аввалини хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар пеши Қарабуло. Дӯстони азиз, аз Қарабул ҳамагӣ мегӯяд 500 метр мегӯяд дуртар аст то хонаро. 3 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 14 хона кардагӣ аст ки гирди хона пол ниход маҳкама, ҳуҷҷатхона, ошхона, баня, кухни, хонаҳо ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст. Назди бозори Қарабуло дӯстони азиз, то Ҳоҷишарифа 1.5 километр, 1 километр роҳ аст. Дӯстони азиз, хай обшим хеле маълумот аст. хона мега дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 370 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. Хона аз бозори Қарабуло, яъне ки ай балинсаи Қарабул ҳамагӣ 500 метр боло. рақамҳои TCL ҳисобшо ва рақамҳои WhatsApp шуна ягон саволотон бошад, ягон маълумоти илоҳагӣ хоҳед агар фаҳмидан, марамат шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад. Бо 370 муомила дорад. ва кадоме ки мисоли ҳамхари шумо агар хонаи фурӯшӣ дошта бошед ки замин, квартира, мошин, ягон маҳсул, ягон компания, марамат дар рақамҳо мегафони имо тоқа WhatsApp, Telegram, имо 885 12 20 20 WhatsApp, имо, Telegram дорад. чизе ки эълоне ки мисол реклама дорем барои фурӯхтан, марамат рӯй кунед, реклама мекунем. лайкҳоро занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба деюм техникаи фурӯшӣ. халаденики фурӯшӣ аст дӯстон ки айвална гирифтагия навая мегӯяд идеал нест аст, яъне кам кор кардагия навая мегӯяд тоза кай халаденики калоно аст дӯстони азиз ки хай размеша куна медонед бо мақсад худо дидесен дар навор айвална мегӯяд харидагия нархаш мегӯяд 2250 сомон. ай халаденико ба фикри худшон қимат хоб акада срочна сум дар кор шуда мефурӯша мегӯяд. қарор дорад дар шаҳри Душанбе 9 километр дар Мирзобек. дӯстони азиз, обши территорияи Душанбе да Мирзобек да 2250 сомон бо каунтар арзон мешавад. ҳамин сайсен мегӯяд зурай, яъне ки кор мекунад, идеал не. парамои рақамҳои TCL ҳисобшуна халаденик дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, маълумот кадом дар кор аст, нархи арзон аст барои продукта мондантон, нархи арзон гуфтан срочна метавонед занг занед, маълумотша гиред. лайк азен навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Даҳана. дӯстони азиз, хона қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Даҳана. 8 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст ки хонаҳои проектҳои нава, шикатур, монтаж, полу, потолок, обшим корош бисёр кардагӣ аст. фақат ба фикрем ки дар тирезаҳо баъзе корош мондагӣ аст. ҳамин хел карошӣ мақсад гирд ванааш маҳкам аст, ремонтуш кардагӣ нест. шикатур, монтаж ҳамаш кардагӣ, фақат дар тирезаҳо рангбор мондагӣ, дигар ҳамаш кардагӣ. дӯстони азиз, хона мега дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 320 000 сомонӣ ки боз мекард муомила мешавад. ҳамагӣ 4 дар хона аст, якта ҳамом, якта подвал. дӯстони азиз, ва ҳоҷатхона гирдаш маҳкам, 8 сотиқи дигар замин. хоб рақамҳои TCL ҳисобшуна, рақамҳои WhatsApp шуна, кадоме ки аз ноҳияи Ёвон, деҳаи Даҳана ки дар кор бошад, марамат занг занед, маълумотои пурраша гиред. дӯстони азиз, кадом то ки дар ҳамин навори мо мисол хонаи маъқулӣ наёфтем, квартираи маъқулӣ наёфтем, ё ки замини маъқуле ки наёфтем, дар комментария мо нависем. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки ба шумо пешкаш кунем. шумо чӣ кунем? ҳамин фигури худтон дар комментария нависед. аз куҷое ки мисол хона, замин дар кор аст нависед дӯстони азиз, ва ҳамин навори моро дар рафиқото силкаша падисаш кунем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фидавсӣ, поёни Корбон, кӯчаи Гравзавод. дӯстони азиз, духонага квартира аст ки дар шашум ошона қарор дорад, 55 квадрати метр.
дӯстони азиз домуш доми нав ҳастае ки як чанд сол пеш мегӯяд дома кардагӣ ҳастанд. Канализатсияи шаҳрӣ дорад дӯстони азиз. Метавонед бо 24 соат мегӯяд занг зани ҳамаша ба шумо фаҳмонда метиҳад назди бозор мегӯяд мактаб духтурхона мегӯяд ҳамаш наздикае. Квартира дастурошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 330,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. Доми 6 ошуна ҳастае, дар шашумаш қарор дорад, 55 квадрати метре, ремонташ созае, 3 бо муомила дорад. оид ҳами квартира шумо агар ягон маълумотои зиёдтӣ хоҳед аниқтар ки хоҳед шумо дар ҳамин рақамо мегафоншон занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳад ва ё ки рафта аз пеш бинен қачон муомила кунед. срочно гравзавод поёни корбон марҳамат тамос гиред. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар намуна дӯстӣ дуда дӯстони азиз. ҳамин хел навистиам назди заводи Симба гуфтагӣ ҳастае. пеши заводи Симба ҷамоати намуна дӯстони азиз дӯстӣ ду назди заводи Симбо. хоб заминашон дӯстони азиз майда ҳастае ки 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки гирдванаш маҳкама ва ду дархонаи коробка кардагӣ ҳастае ки ремонташ нопуррае. ду дархонаи коробка, якта бохали барак ва лаби роҳ дӯстони азиз, як кӯчаш бохай ихтимол маълумотша бо мепурсед. мега дар ҳамин хонаи фурӯшӣ бо коробка ҳама чизе ки ҳастае нархаш 170,000 сомонӣ ҳастае. боз мегӯяд ҳамира муомила мекунем бо якчанд намуд дарахт барахтам дора ва гулпул дига чизо 170 бо савдо дорад. оиди хона шумо агар маълумотои зиёдтар хоҳед агар фаҳмида рақами мегафони ҳисобӣ бишунед марҳамат занг занед маълумоташа аз худашон гиред. дӯстони азиз ба хотири меҳнатҳои мо фикр мекунам ки як лайка дариқ надодем барои ки як лайка шумо ҳеҷ не ки ҳамин шумо чӣ хонае ки менависед мо кӯшиш мекунем дар видеои оянда барои мо шумо пешкаш кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, бозори Корвон, дӯстони азиз Гулпарварда, роҳи нав, рӯпарӯи гимназия ва мактаб дига чиҳои лозимӣ. шаҳри Душанбе, бозори Корвон, назди бозори Корвон, Гулпарварда, роҳи нав, рӯпарӯи гимназия. духонага квартира ҳастае ки дар якум ошӯина қарор дорад, 45 квадрати метре бо обсои таъмин аст, ҳуҷҷатхона, ошхона, баня, кухни ва ремонтошам ремонтои хуб ҳастае ва дастурошона фурӯхта мешавад бо нархи 310,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. хона мега ҳолати хуб да мега дар кор тоқа суми хӯла алиш палиш намешавад мега срочное 310,000 ҳастае бо муомила дорад. оиди квартира шумо агар маълумотои зиёдтӣ хоҳед доми чанд ошона ҳастае, чӣ хел шароит дорад, дар куҷо ҳастае, метавонед ки амир маълумотро бо аз амир рақамҳои поёнбурда мегафонед занг зада пурсед фақат барои одамони харидор. ҳар як хона ки мо дар реклама мондаги ҳастем кадом маълумотша ки нафаҳмиде шумо агар харидор ки бошед занг занед ба шумо фаҳмода метавад ва ё ки рафта аз пеш бинед. дӯстони азиз шумо дам агар ҳамхали хонаи фурӯшии квартира замин мошид чизе ки барои реклама кардан бошад марҳамат дар рақамҳои 885 12 20 20 ватсап номерро рӯи кунед реклама мемонед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар ҷамоати Пахтаобод. ҳамин хел соҳибшо навистиан шаҳри Турсунзода дӯстони азиз ҷамоати Пахтаобод мега деҳаи Истиқлол да 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки дудар хона кардагӣ ҳастае ки хонаҳо хайр ремонтшон средня ремонт кардагӣ нестанд ва фикр мекунам дар хона мумкин ки ҳеҷ кас зиндагӣ накунад бо хай худон маълумотша мегирен. об дора мегӯяд, мактаб наздикиш да масҷид ҳаст мега 8 сотиқи дига замина мега дӯстони азиз ду дархона кардагӣ ҳастае хайр хали хонаи ҳамвор ва якчанд нам дарахтон. нархаш мега 180,000 сомонӣ ҳастае боз мегӯяд муомила дорад. ман дар видеои оянда нигоҳ карда будам хеле одамо аз шаҳри Турсунзода яъне ки хона заказ кардам бисёр нависта ина бари шумо дар ҳамин навори мо дута хона аст ки аз территорияи Регар яъне ки Турсунзода бари шумо. хоб хонаи арзон ҳастае ҳар душон кадом то ки метавонед мақсад маъқул доред марҳамат занг занед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон ки срочнаи хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи ховарон канечкаи автобуси 37 дӯстони азиз маршрути 37 ҳамин хел навистиан 600 метр мега аз роҳ 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кардагӣ ҳастае ки хонаи доошона ҳастае ки тарафи ховаро аз шаҳр берунтар ҳастае дӯстони азиз хай бо маълумот чахтон мегирем. нархаш мега 270,000 сомонӣ ҳастае и дӯстони азиз дурни шаҳр нест яъне ки фаҳмида гирен ай шаҳр берун ҳастае яъне ки тарафи ховарон хеле ай шаҳр берунтар ҳастае обши тарафи қишлоқҳош гӯё мешавад бо хайхтон маълумотша мегирен ва ягон хонае ки квартира аз дуруни шаҳр бошад мега алишам мешавад
нархаш 270 та, рақамошон аст мегафон. Оиди хона шумо хоҳед ягон маълумоти дига, сертификат техпаспорт мега дорад. Агар маълумоти зиёдтар хоҳед, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳад ва якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад ва инчунин мактаб, бунгоҳи тиб мегӯяд, ҳамагӣ аз хона 200 метр роҳ астад. خب دوستان عزیز نمیدونم که از شهر از جایی شما رو در کل چقدر دور هسته با اگر شما خریدار کی باشین فقط التماس خریدار رو بهوده ناراحت نکنین مقصد که آدمو کار دارن فقط خریدار رو علیشو باشه از دوشنبه علیش میکنن این رقم میگافون شو مرما میگذاریم با نهم خانه فروشی باز یک کوارتیر فروشی است دوستان که سروچنای قرار دارد در نویه رودکی لینز کرایون پنجم میکرایون پیش مکتب بالینسا و دیگه چوی در کوری دو کوارتیر است که در سه مشونه قرار دارد 40 کوادراتی متر. باب سوی تامین است حاجتخانه، آشخانه، بانیا، کخنه، ترمسون عزیز، نزد بازار میگرد، نزد مکتب، خواب و دیگه چوی لازمی، باغچه کودکانه، مغازه ها پیش شده میگرد. نرخ کوارتیر 250,000 سوم است باز میگرد معامله میشود. 250,000 با معامله دارد. خب رقم رقم مگافون حسابی شونه دوستان عزیز کدام تو که از نویا رودکی کوارتیر که لازم باشه زنگ زنین معلوماتای پوراشا گیریم و شخصانی که مثال خانه فروشی دارین یا کوارتیر دارین یا که مشتری دارین یا اپارات برای رقم کردن مرامت داینمی رقمای 885 12 20 20 واتساپ ایمو تلگرام پیوست رو کنیم رقم میکنیم لایک رو از این اول توخیرش تماشا کنیم میگذاریم با دهم خانه فروشی نزدیک حوالگی نوبتی است دوستان قرار دارد در نویه عبدالرحمن جومی خب در جامعه کامسامول گفتگی است دهه وحشدا 4 سوتیق زمین محصول دارد که 4 خانه کارابکا است که بولوش چوندگی مقصد که ریمونتش نوکرده است نویه عبدالرحمن جومی جامعه کامسامول دهه وحشدا عزیز علی شام میشه با کوارتیر کتی و سوماکی نرخی خونه 175,000 سومانی است باز معامله دارد گیردش محکمه همگی 175,000 سومانی است معامله دارد کدامی که در کامنتر ما خواهش کرده بود که از نویه عبدالرحمن جومی خونمانه دوستان از اینه که رایون کویبش این رقم‌های سویشون است تیسل علیشی با کوارتیر و سوماکی 175 معامله دارد خب مرا زنگ زنید کدام تو که در نوور اگر نیافتین خونه محقولیتون یا کوارتیر زمینتون در کامنتر مون نویسید ما در ویدیو آینده بارش ما پیشکش میکنیم میگذاریم با 11 کوارتیر فروشی است دوستان قرار دارد در شهر بختا شهر قرغون تپه در کوچه کیهونا واردونکی مرکزی شهر دوستان عزیز دو خانه کوارتیر است که در 4 مشونه قرار دارد کوادرات نگفتن چنده ممکن که 45 و 50 باشد برای که نگفتن کوادرات باب سوی تامین است حاجتخانه آشخانه بانیا کخنه ترمسون عزیز دومی 5 آشخانه است در 4مش قرار دارد دو خانگی کلون است کوچه کاری‌ها دومی 60 سون عزیز نزدی مکتب سون عزیز هستند خب مغازه ها لیسه ترکی مکتب 10 آبشیم هم خیلی معلومات است دو تا باغچه کودکانه خب مقصد که پایانش میگه پایین دو میگه امانت بانک است آبشیم همه چی دارد نرخ کوارتیر 360,000 سومانی است باز میگه معامله میشود همه نمود اتوبوس و تاکسی میگه پیش دومکتی میگذره خب دوستان عزیز این رقم مگافونی صاحب شونه کدومی شما که از تریتور شهر بختر کوچه کیهان واردون کوارتیر که لازم باشد مرا زنگ زنید شرایطش مهیا است این رقم مگافونی صاحب شون لایک فراموش نکنید زنید اول تا آخرش تماشا کنید میگذاریم با 12 خانه فروشی ارزون خانه فروشی نزدیک حوالگی است دوستان قرار دارد در شهر هیسور در دهه اتوبوس دا 6 سوتیق زمین محصول دارد که دو خانه کردگی است که خانه‌چه های سون عزیز کارابکا است مقصد که ریموت نوپورای گیردش آدمو زندگی دارن خب مقصد که یک کم از دیگه سنگ یک کم از دیگه قم و 500 دانه میگه سمنت بلوک میگه هست پدرکای قطیش خانه کارابکا با سمنت بلوک سون عزیز خب نرخش همگی 85,000 سومانی است باز معامله دارد دو خانه 5 بسته سون عزیز 6 سوتیق دیگه زمین 85,000 سومانی است معامله دارد اتوبوس دا خب بسیاری بعد تکرار میگم اوید یمی خونه اگه معلومات خوین اگر فهمیدن شما زنگ زنید با شما فهمیده میتونم و کدام تو که اگر باز میگه خونه خر کی باشه در کامنت نویسید از کجا لازمه ما پیشکش میکنیم میگذاریم با 13 خانه فروشی نزدیک حوالگی است دوستان قرار دارد در نویه خراسان سون عزیز ولایت ختلو نویه خراسان قزیقلا لب شهرهای جینیکول دوشنبه سون عزیز شهرهای دوشنبه قرقان و جینیکول دا قرار دارد خب 8 سوتیق زمین 4 در خانه 2 در خانه‌چه مایدک یک خانه‌چه مایدک و فوندامنت‌های خانه بو ریختگی است
нархаш ҳамагӣ 60,000 сомонӣ астае. Ҳамин рости гап бургам реклама кардем, камтарак номероша хато рӯй карда будиян. Ина номерошон рақамош ахираш 48 78 номерои соҳибшон 905 15 48 78 дар ноҳияи Хуросон, лаби шоҳраҳи Душанбе Қорған ва дӯстонаи Ҷиникулда. Қай хона коробка дӯстони азиз гирд ва нашта одамҳо зиндагӣ доранд. Ака бо метавонед ки маълумотои пурра аниша гирен ва алишам мегад мекунем. Оиди ҳамин ягон маълумоти зиёдтӣ бошад, агар мегад соҳибшон агар фаҳмидан хоҳен, агар шумо занг занен ба шумо фаҳмида, фақат ки на номераша хато накунен, прамои занг занен. Дӯстони азиз, агар ки нафҳмида боша метавонед савдо карда гиред. Ин буд навори имрӯзаи мо. То видео